Салом. Ҳамаи мо шумо медонем ки бо фоиз пул додан ва ё гирифтан ҳаром аст. Аммо чаро? Ин чӣ бадӣ дорад? Бояд қайд намуд ки дар навбати аввал бо фоиз пул додан ва ё гирифтанро Худованд ҳаром гардонидааст. Аммо Худованд бесабаб ягон корро ҳаром намегардонад. Ҳаром ин яъне манъ кардан, яъне запрет гӯем, ба забони русӣ сода карда гӯем. Аммо ин сабаб чӣ сабаб бошад? Аҷиб нест магар? Ва ман дар ин видео кӯшиш мекунам кӯтоҳа карда ба шумо фаҳмонам зарари фоизро ва асрори ин сабабро ҳам каме ҳам бошад ба шумо камтар равшанӣ андозам. дар замонҳои қадим зиндагии мардум ин қадар мушкил набуд, яъне то вақте ки пулро бо фоиз додану гирифтанро сар накарданд, яъне то вақте ки нофармонӣ аз Худованд накарданд. Ва аз рӯзе ки ин корро сар карданд, мардум оҳиста оҳиста ба монанди ғулом гаштанд, яъне фоиз онҳоро ғуломи худ кард. Фоиз чӣ гуна одамро метавонад ғуломи худ кунад? Ҳаматон медонед ки судхӯри аз ҳама аввалин дараҷа ин бонкҳо аст. Бонкҳо ҳам бо фоиз қарз медиҳанд ва пул мегиранд ба монанди депозит. Ва ман мехоҳам ки дар мисоли бонкҳо ки системаш ба ҳамаи шумо фаҳмоай, зарари фоизро фаҳмонам. Ва гапа бисёр баъд дароз намекунем, гӯш кунед. Фарз кардем, ана ин бонки мост ва дар ин бонк 10 000 сомонӣ аст. Ва ин бошад Зокир, дигараш Шарофиддин. Зокир мошин дорад, Шарофиддин надорад. Аммо Шарофиддин мехоҳад ки мошини Зокирро бихарад, вале мошини Зокир 10 000 сомонӣ аст. Дар ин ҳолат Шарофиддин рафта аз бонк 10 000 сомонӣ қарз мегирад ва ба Зокир медиҳад. Зокир бошад бо фоиз боз бурда ба бонк месупорад ки пули ӯ зиёдтар шавад. Акнун бубинед, Шарофиддин мошин дорад ва аз бонк 13 000 сомонӣ қарздор аст бо фоизаш ва бонк бошад аз Зокир 10 300 сомонӣ қарздор аст. Дар ин ҳолат бонк 2700 сомонӣ фоида мебинад. Аммо дар бонк 10 000 сомонӣ буд. 3 000 дигар аз куҷо пайдо шуд? Загадка. Ва ана ино фоиз мегӯянд. Ин як намуди ва единственни роҳи осони пулкоркунӣ не, мисол пула зарб задан не, просто единственни роҳи осонтарини пула зоидан. Яъне аз пул таваллуд мекунад ин бонкҳо. Ва агар ҳоле ҳам зарали ия нафаҳмида бошем, ман бо шумо сода карда мефаҳмонам. Масалан, ҳозир Шарофиддин аз бонк қарздор аст пулеро ки дар табиат вуҷуд надорад. Хеле ки дар банк 10 000 буд, 3 000 дигар куҷо метавона ва банк худаш метия ку ҳамон пула мисол дар табиат вуҷуд надорад. Аз куҷо метавона Шарофиддин мисол 3 000 вая қарзи банка супора, 10 000 шахай меёва ягон илоҷ карда. Ана вақте ки дар ҳолате ки Шарофиддин наметавона фоизи ва банк пардохт карда, банк моликияти ӯро меситонад ба монанди тилло, мошин ва ҳатто хонаашро. Ба ҳозир шумо мегӯед ки охи некрӯз мисол як одам аз банк қарз намегирад ку ё ки як одам ба банк оварда депозит пул намеспора ку 5%. Ҳо, шумо рост мегӯед. Не ки тасаввур кунед ки мисол 100 та ҳамхияли Зокир омад пул спорту 100 таи дигар Шарофиддин рафт қарз гирифт. Аммо мақсади системаи банк кариш намешавад. Система яктай. Тамоми банкҳои ҷаҳон дар ана ҳамин система кор мекунанд. Ва ваё аз ҳама аҷибаш ине ки любой банк медонад ки ай 100 та клиентшон толка 50 та ё 60 та клиентшон оварда пулшона беспоранд. Ӯ мондагиаш оварда спорда наметавонанд. Ёра явна банкҳо метавонанд. Ва ҳамин хел фоидаи банкда мемонад имущество, яъне ҳамун моликияти шахсияти қарзгиранда мемонад. Ва ҳамчун ба ауксион монда ва ёра ба нархи арзон ё мефурӯшанд ё ин ки мисол аз худ мекунанд. Ва дӯстони азиз, ма чӣ гуфтанем? Мақсади ин видеои ма ине ки агар шумо хоҳед набораи қарз сарчашмааш ай куҷо сар мешавад ва агар шумо надонед тамоми дунё дар дури қарз зиндагӣ дорад. Ҳама чӣ ба қарз. Қарз отдельно як мавзӯи калона. Агар хоҳем ма дар оянда як видео дига кунам. Дар ин видео мақсади ма ине ки вақте шумо дар як кас ба процент қарз метиҳед ё қарз мегиред, шумо як пулеро дабавид мекунед дар ҳамин табиат ки вуҷуд надорад ва ҳатман як аз шумо дар ҳолати ногувор қарор мегирад. Барои ҳамиқа Худованд ин чиза ма фикр мекунам ки ҳаром кардагай, бо точно Худованд худаш медонад. Ва дӯстони азиз, ҳеҷ вақт якдигарро дар ҳолати ногувор намонед. Пул дар кор боша, ягон ёру рафиқотон дар мисол қарз натиҳед, ҳамчун қарз 5% ку вообще натиҳед. Просто дастгирӣ кунед якдигаретона. ҳозир замони дастгирии бародарон бо як бор дигар мегӯям, ман тарафдори танҳо дастгириям. Ва имрӯз видеоролики мо ба охир мераса. Агар ба шумо махкул шуда бошад, дастгирӣ кунед, бо лайкотон кунед ва подписываться кунед дар канал
ва ҳатман баъди подписка колокольчика зер кунед ва бо шумо буд Некрус то видеоҳои оянда. Хайр.